сафаргул самандар ва солҳои зиёдест ки дар беморхонаи бемориҳои сил, шуш ва ҷарроҳии қафаси сина дар маркази миллии бемориҳои сил, ки дар байни мардум бештар бо номи мачитон маъруф мебошад, ба ҳайси ҳамшираи шафқат фаъолият менамояд. ин зани қавӣ ва бо ирода 7 фарзандро бо маоши ночизи ҳамширагӣ ба воя мерасонад ва дар зиндагӣ азобҳои зиёдеро пушти сар кардааст. рӯзҳое мешаванд ки фарзандонам нони хӯрдан намеёбанд, вале ба ҳама шукрона мекунам. ҳарчанд кӯдаконам то ба имрӯз на бозичаи кӯдаконаро дидаанду на сару либоси навро, мегӯяд ҳамсоҳбати мо. ин ҳолат модарро хеле нигарон кардааст, вале намедонад мушкилҳои пайдарпайи иқтисодиро, ки ба сараш мисли борон мерезад, чӣ гуна бартараф намояд. ман дар зиндагӣ барои фарзандонам ҳам падар мебошам ва ҳам модар, чунки шавҳари ман хеле сол боз ба беморӣ гирифтор аст. ман худам аз банк бо пул қарз гирифтам, шавҳарамро аз Русия овардам, то ҳозира шавҳари ман кор карда наметавонад. беморон шавҳари манро духтурон гуфтанд ки ба бемории саратони сар, майнаи сар гирифтор аст. аммо мо аз набудани ҳамин маблағ наметавонем ки мо ташхис гузаронем. гуфтанд ки худатон ҳамшираи шафқат фаъолият мекунед. хуб, ягон имтиёз барои ҳамшираи шафқат нест ва дар ҳолатҳои беморӣ, дар ҳолатҳои муоина кардан аз тарафи ҳамин вазорати тандурустӣ ягон хел кӯмакҳо карда намешаванд ба кормандонашон? айни ҳол бемор ҳастам. мара духтурон ба бемории мастопатияи фиброзни ғадудии зери ширим ва дар бачадонам кистаи кистозни ҳаст ки бояд ман дарҳол ҷарроҳӣ шавам. аммо аз набудани маблағ ман наметавонам ки ташхисҳои худро гузарам. вақте ки ман ваъда то шаби душанбе меравам, 70 навбат мешавам, навбатам намерасад, боз ҳамон духтуронам мегӯям ки хай ман ҳамшираи шафқат ҳастам, ман имтиёз надорам ки мара хай беочият қабул кунед, бенавбат қабул кунед. мегӯянд ки не, вақт неста, ҳатто мара гӯш кардан намехоҳанд. дар қараболо мешавад. дар тамоми ҷоеш ки ман меравам, рӯзе мешавад ки ман 10 рӯз ин ҷониб ман ягон ҷо гузашта наметавонам. дар он ҷо мисол бисёр ташхисҳош пулакия, ҳамаш хай пулакия аст. мара гуфтанд ки агар варақаи камбизоатӣ дошта бошӣ, хай ягон чиз шаб бери, ё ки 50% ё ки бепул мегзарӣ надошта бошӣ, хам хелисти. ман бароям қа саргардон ҳастам дар ами беморхона чанд рӯз боз. ва чӣ қадр зиндагитон мебаред? ма бо иҷоранишин ҳастем. хай моро барои ҳамин бисёр барои мо мушкил буд. барои ҳамин бисёр маро ҳамин зиндагӣ зур овард ки ба шумо муроҷиат кардам. писаракам ки вай маъюб мебошад, ҳар рӯз роҳ нигоҳ мекард, мегуфт ки очаҷон хай кай ҳамин тағоҳо меоянд ки ба мо кӯмак мекунанд ки мо мисол либоси дона дошта бошем, хай як чизи нағз дошта бошем. ман 1 сол зиёд мешавад ки бехона мондагем аз сабабе ки қарздор будам, аз банкҳо қарздор будам. аз банкҳо ман маблағ гирифтам барои талабати фарзандам ки вай маъюб аст. ман бисёр дар беморхонаҳо бистарӣ шуда будам. барои талабати шавҳарам гирифтам ки хостам ки шавҳарам дар ман ёрдамчӣ шаваду дар байни ман бошад. мисол зиндагӣ ба ман беҳад мушкилиҳои зиёде меоварад. ман намедонам ки худам дар ин зиндагӣ ба куҷо равам, чӣ кор кунам. қоматам дар зиндагӣ бигем ки ҳам хам асту ҳам шикаста. касе на дастамро мегирад, на ёру бародар, на хоҳару апа, на дигару дигар. ягона умеди ман ба мардум аст ки гуфтагам ки ман дар зиндагӣ барои фарзандонам ҳам падар ҳастам, ҳам модар. рӯзе мешавад ки фарзандони ман гуруснаву ташна мегарданд, лӯч мегарданд, пойафзол намеёбанд. фарзандонам дар мактаб нағз мехонанд, хуб аъло мехонанд. аз сабаби набудани шароити зиндагӣ онҳо худро дар назди ҳамсинонашон паст мешуморанд. бигем ки ҳамин фарзандони ман дар зиндагӣ аз бисёр чизҳо маҳрум ҳастанд. ҳатто дар зиндагӣ онҳо телевизор надоранд ки тамошо кунанд. баъд аз ки моро соҳиби хона мегӯяд ки пули иҷораро дода наметавонӣ хези, ман намедонам куҷо равам. умеди дигар ба касе надорам. модарам аз дунё гузаштагӣ. давоми солҳои фаъолияташ сафаргул самандар ва бо муносибати неку ғамхоранааш нисбати маризон ба дарди беморони зиёде даво бахшида бошад ҳам имрӯз касе нест ки ба дарди худаш малҳам ва даво гардад. ростӣ ҳеҷ гоҳ ба гӯшаи хаёлам ҳам намеомад ки рӯзи худи ман ба дигарон муҳтоҷ мешавам, вале қонуни зиндагӣ ҳамин будааст, мегӯяд апай Сафаргул.
ва оҳи сарде мекашад, зеро имрӯз худи ӯ мубталои беморӣ гашта бо сабаби имконияти иқтисодӣ надоштан доруву дармони фармудаи табибонро сари вақт гирифта наметавонад. дар баробари ин писари хурдсолаш Вайсиддин гурӯҳи маъюбӣ дошта аз бемории эпилепсия ранҷ мекашад ва дардаш тез тез хуруҷ карда модарро ба изтироб меандозад. рӯзе ки мо ба хонаи ин модарҳамшира рафтем, якбора 4 фарзандаш гул бароварда буданд ва аз бемории сурхакон азият мекашиданд. ҳарорати бадани кӯдакон ниҳоят баланд буд ва апаи Сафаргул намедонист аз куҷо маблағ пайдо карда ҳаддиаққал барои паст шудани ҳарорати баданашон ба фарзандонаш диҳад. мо аввал ҳамроҳи фарзандонам дар хобгӯям беморхона зиндагӣ мекардем. ҳамроҳи фарзандонмон дар як ҳуҷраи тангакак 7 нафар фарзандони ман ба навбат хо мерафтем. вақте ҷога мепарафтем шабдаму ба навбат хо мерафтем фарзандонмон қатӣ ҳама дар якҷо ҷо танг будак. хай бо шукронаи Аллоҳ ки бо як соҳиби як кулбача шудем. бо ҳам кулбачанам аз сабаби бад будани зиндагиам аз сабаби бемор будани фарзандам Вайсиддин ки оло 6 сола аста, аз вақте ки вай 6 моҳа буд мо бемории вай фаҳмидем ки як поякаш маъюбу дар як рӯз 12 маротиба бемор мешуд, эпилепсия мешудак. аммо вақто мо маблағ ам надоштум ки гирам ба фарзандам гирам беморхона барам ё ки як таобат кунам. пеши ҳар кас гардан каҷ мекардам ки ҳамин фарзанди манро зинда монаву ҳамин бачаи ман таобат кунам. хай бо шахсоне буд ки хай ба ман ҳамин кӯмак карданд. бачама камтар ба по хезондан ҳозир бошад. бачаам бо ҳамун бемориш бо сар шудагӣ авҷ гирифтагӣ барое ки маблағ намеёбам ки бачама таобат кунам. ака бемории худам майли бо ин бача ҳакам. ин бача ман талаб мекунад ки оча ба ман хеле бозича хар, оча ба ман хеле бозича хар. ба ягон хеле мадади боз хар. ба ягон чиз харида ба фарзанд додада битон. фарзандон ман чиз талаб мекунад, ман чиза ба онҳо гирифта дода наметавонам. дар моҳи шарифи рамазон фарзандон ман либоси нав надоштанд, пӯшиданд ба ид раванд. рӯзҳое мешавад ки фарзандони ман то ҳафташа нон намеомад ки бихӯрад. аз вақте ки ман қариб дар 1 сол шуда ҳамҷа зиндагӣ мекунам, ҳамсоям ё ман бари даромад ҳамсоя якташ як нон, якташ пиёз картошка ман ёрдам мекунам, меёрам метиҳам. ҳамсоя барои ман ҳам падар ҳам модар ҳам ёру бародар шудагиам. ҳам мехоҳам ки дар оянда ин бачае ки ман Вайсиддин бачаи калон шаваду поякаш нағз шаваду ҳамин касали эпилепсияш аз сараш гум шававу дар оянда дастгири ман шавад, асои дасти модараш шавад. ҳамин орзу дорум. ман хоҳиш дорам ки аз вазорати тандурустӣ ки маро дастгирӣ намуданд, бар оилаи мо дасти моро бигиранд, ба оилаи мо кӯмак расонанд. чунки мо дар оила 1 нафар бемор нестем, мо дар оила 3 нафар бемор ҳастем. мо ҳам инсон ҳастем, мо ҳам зиндагӣ кардан мехоҳем ва аз онҳо мо хоҳиш дорем ки моро дар ҳамин сад, яъне ки дар ҳамин рӯзҳо моро дастгирӣ кунанду моро ба по бихезонанд. Сафаргул Самандар ва замоне ки танаш солим буду ба дастгирии ниёз надошт, тамоми қувваю нерӯяшонро барои беморон сарф намуд. имрӯз бошад барои табобати фарзандаш, ҳамсараш ва худаш ниёз ба дастгирии дигарон дорад. шахсоне ки мехоҳанд дар муолиҷа, муоина ва табобати апаи Сафаргулу пайвандонаш саҳми хешро гузошта бошанд, метавонанд дар кордҳои дар поён зикр гардида хайри худро гузаронанд.